ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намун мошинои нав рӯй кардам ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дар махалли мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экранмада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор ҳастад сечкаҳои объёмни, сечкаҳои прастҳои Opel Astra J, Opel Sedan, Opel Vectra, Daewoo Matiz ва Mercedes-ҳои Sprinteri, мақсад мусофиркаш ва Hyundai мошинои советскӣ ҳам ҳастад. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 147 сомонӣ. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем, то охираш тамошо кунед. марҳамат. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания яка ёқуб яка борои шуморо аз территорияи Москва ҷамъ мекунад ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд. ва инчунин 25 та ноҳияи территорияи Хатлон, шаҳри Бохтар, Восей, Кулоб, Данғара, Обшин, Калхозобод, Уяли, Обшин 25 та ноҳияҳои Хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания ҳастад ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор дигар дигар компаниҳо территорияи Кулоб ва дигар территория намераванд. дӯстони азиз, ду та шаҳр мебарам, мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, Обшин ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бо мошини майда дорад ки метавонад ки бори мошини майда карди борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гирад. аз территорияи Москва ва Московская област бора қабул мекунанд. агар шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам ҳастад ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар сешда имо, WhatsApp пайваст дорад. грузоперевозка Ака Ёқуб компания боварӣ аст, марҳум ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми навори мошино. яка мошини фурӯшии имрӯза ҳастад ки Mercedes-Benz C-Class срочна сечка соли барои 1994 ҳастад ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём ҳатто 8 литр коробка механика. сайзтани мошин мега нахаду. мошин ҳуҷҷат дорад, 4 та баллон мега нав, 4 диска, салон тоза, мошинча нахаду сечка. нархи мошина мега 40,000 мегем, бо арзон мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахта. шахсоне ки агар харидори аниқ боша мега мошина аз пеш омода бинанд ва шод сумуш мега бо савдо муомила дорад. 40,000 сомони мошин дар Душанбе, рақамош равилон. шахсоне ки мехаред марҳамат занг занед, бештар маълумот чагиред. мошинча мега нахаду ҳастад. лайкора фаромӯш накунед ва навори моро падлишаш кунед. мегзарем ба деми мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастад ки дар кузифи хетчбек соли барои 1998 ҳастад ки суифурӯш бензини холӣ. объём мотори 6 литра, коробка механика, сайзтани мошин бадрон нахаду ҳастад. мошин нав хадавои кардагӣ ҳастад, 4 та электропакет, камтара мега краска талабад, дигар маҷош 100% мошин мега то ҳозира як даст гаштагиай. аккумулятораш мега пачкай, чихолои қимат мега часпондагӣ ҳастад ва мотораш мега нав кардагиай. мошин мега масъала намехӯрад. нархи мошина мега 42,000 мегем, бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Ховалинда. вариантҳои алиши ҳам аст. ягон мақсад ки сечка боша мега алиш мекунем, ё ки ба ягон мошинои Astra H кати алиш мешавад, ё ягон сечка, ё ки ба ягон Astra H болоиш мега пул метиҳем, яъне ки маслиҳат мекунем. хоб якум рақамош рақамҳои Тоҷикистон ҳастад, Вавилон кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Россия. WhatsApp ҳам дорад дар рақамҳои Россия. мошинча мега беҳтарин ҳолат да, ҳама ҷош 100%, фақат кам як краска талаба мега хоин мекунад, хоин ҳамихе мегирем мегаде. мошин 4 диска ҳамаш 100% ҳастад. марҳамат бештар маълумотоша аз рақамҳои поёмда гирем, фақат лайкора фаромӯш насозем. дӯстони азиз, агар ба шумо билетҳои арзон лозим бошад, ба шумо авиакассаи Осон авиоро тавсия метиҳем ки чанд сола таҷрибаи корӣ доранд. билетҳошона аз компания Тинькофф мехаранд ки аз ҳама компания арзонтарин ва компания калонтарин дар территорияи Россия мешавад. яъне авиакассаи Осон авио ҳастад ки беҳтарин компания ҳастад ки билетҳои арзон ба ҳамаи самти ҷаҳон билет чипта мефурӯшанд бо нархи арзон. рақамҳои WhatsApp-шон ҳастад, ба шумо тавсия метиҳем аз номи канали мо гап занем, ба шумо арзон мекунанд. Осон авио, марҳамат, билетҳои арзон. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ.
Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка бояд ага срочна аст ки соли 46-1993 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. Объем мотори ага 8 литри коробка механика сайстари мошин бадрон беҳтарин. Мошин 4 та электропакет дорад. Мошин салон тоза ка мошинча убшим на хадо мега балонош мега средня хадовой дорад. ҳуҷҷатош не ки бучидаги. Нархи мошина мега 36 та мегем бо арзон мекунам ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахшта. Вахши шаҳри Бухтар 36 та бо савдо дорад. Ин ҳами рақамҳои мегафон аст ки 24 соат кор мекунад ва дар рақамҳошон ҳам имо, ҳам WhatsApp дорад. Мошинча нахаду 93 сола лекин ранги солҳои 97 ҳам хали кадага мошинча бошим 100% мега маълумотои бештар метавонед аз рақамҳошон гирен. Срочна мега пул дар кора бо савдо ва муомила дорад. 97 сол сечка. Марҳамат боқӣ монда маълумотша аз рақамҳошон гирен. Ва агар шумо давом мехоҳед рекламаҳои мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки боша марҳамат рӯй кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегзорем. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мерседесои спринтер аст ки мерседесои мусофиркаш, мерседеси спринтери 315 Delfin. соли 46 2007 сола ки сӯйшуриш саларка, коробкаш механика мошин мега ҳолати беҳтарин мошин дар дуруни шаҳр гаштага аст. Салон тозак, балон ҳолати корӣ ҳуҷҷат дорад. Хай мошин раднои краска ҳамаш нахада мегири фақат кор мекунӣ. Нархи мошина мега 170 та мегем бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар Душанбе пойтахта. Мерседесои спринтер 315 Delfin. ҳолаташ мегад беҳтарин солҳои нав фақат мегири корта пеш мебарӣ. ҳаст рақамҳошон вавилон кор мекунад. шахсӣ наямхали мошин ки лозим бошад срочна бо мегад арзон мекунем. метавонем боқӣ монда маълумотша гирем фақат харидорои аниқ. мошин фақат барои коркунӣ ки мақсад як суми беҳтарин метиҳа ҳар рӯз. марҳамат занг занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. боз як та дига аст ки Mercedes-Benz C-класс сечка срочна ки соли 46-1996. сӯйшуриш газ бензин ҳардаш кор мекунад. объем моториш 2 литри коробкаш механика ҳолати мошин бадрон беҳтарин. мошин мегад ҳуҷҷатош бучидага, балон мегад пачкай, 4 диска, салон тоза, мошин ҳолаташ нахадва. нархш мега 50 та мегем бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, деҳаи Гулистонда. деҳаи мақсад ки дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, деҳаи Гулистон. нархаш 50 000 савдо мекунем. мошин молодёжна ҳамаш мега чотка кадага аст. якумаш рақамҳои мегафон Тоҷикистон аст кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Россия ки имо WhatsApp пайваст дорад. мошин мега ҳолаташ беҳтарин. омада мега аз пеш бинен савдо мекунем. мошин молодёжни ин хел сиёҳи девона. шахсоне ки агар харидори аниқ бошед марҳамат занг занед. бештар маълумоташа аз соҳибашон гирем бо савдо ва муомила дорад. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст ки соли 46-2010 сола ки сӯйшуриш тоқа бензини холӣ. объем мотор 2.5 литри коробка автоматай сайстани мошин мега беҳтарин. мошин мегад бен ё мегад тоза. салон мегад сиёҳай статстоп дорад. мошин мегад американка Sky тоза. 4 та балон 90% нав гӯем. 4 диска электропакет кондитсионер ҳамаи комфорта дорад. салон сиёҳ ва стартстоп. нархи мошина мега 120 та мегем бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. 120 та бо савдои хуб дорад. ҳаст рақамҳошон мегафон кор мекунад. шахсоне ки мехарен марҳамат бештар маълумоташа аз рақамҳошон гирен. навори моро то охираш тамошо кунед ва лайкҳоро фаромӯш накунед. силкаи навора дар ки ҷое ки метавонед подписааш кунед. кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима нависем мо дар видеои оянда ёфта пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Hyundai Avanta. соли 46-2007 сола ки сӯйшуриш газ бензин кор мекунад. объем моториш 1.6 литри простой экономия мега сӯйбуш ва коробкаш автомата. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска, 4 балонаи 80%, салон тоза, ҳамаи комфорта дорад. не ки нашод тандировка ва ҳуҷҷат ягон чи нагуфтя ва номерошам намедонам ки метиҳа иша аниқ нагуфтян. нархи мошин мега 78 та бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар Душанбе пойтахта. мошинои не ки мошинои беҳад мошинои зур ҳастанд. шахсоне ки мехарем бо рақамҳош дар пои видео аст марҳамат маълумотои пурраша гирем. фақат ба хотири меҳнати мо як лайкро фаромӯш насозед.
мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки Lada Priora, аниқтараш Vaz Priora. соли барои 2008 сол 34 бензини холӣ, мотори 1.6 литр, коробка механика. мошин яксола танировка дорад. мошин мегӯяд рул мегӯяд гидравлика, яксола танировка, сайсиаш мегӯяд зури бадай, сирош насум дар кора мегӯяд мефурӯшад тоқа сум, яъне алиш намешавад. нархи мошин мегӯяд 26500 бо муомила мешавад ва мошин дар территорияи пойтахта. нархи мошин 26500 сомони, қариб ки 27 мегӯяд. камтар мегӯяд муомила мекунем, не ки илтимос мегӯяд ҳар хел савол натиҳем, фақат харидори аниқ, чунки коргаре мегӯяд вақсад ки вақти моро нагирад, фақат харидори аниқ. рақамошон мегафон, шахсоне ки мехарен маромад занг занем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ ҳастае ки Daewoo Matiz срочно. соли барои 1998 ҳастае ки 34 бензини холӣ, объём моторош 0.8 литри экономни. коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд ҳолати хубиди техникида. мошин ба дарон электропакет, 4 диска ва 4 баллонаи средня. мошин обшин соза мегӯяд, хайм боқӣ монда маълумотша бо худтон занг зада мегирен. нархи мошина мегӯяд 13000 мегӯем, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда қарор дорад. ҳаста рақамошон дар поёни видео, шахсоне ки мехарем боқӣ монда маълумотша гирен, сироша мегӯяд алиш палиш намешавад, савдош мегӯяд дар назди капот маромад. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ Opel Astra F дар кузифи седан. соли барои 1992 ҳастае ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад, объём моторош 1.6 литра, коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хубии техникӣ қарор дорад. на сайстани зури зур, на сайстани безеб, яъне ки сайстани средняи хубе. мошин хай газ дорад, газшам кор мекунад, гази таблетка ва 4 калпак дорад. хай мошин ҳолати хуби техникида мегӯяд, соза мақсад бо маълумотҳои пурраша мегирем. нархи мошина мегӯяд 17000 мегӯяд, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар территорияи пойтахт Душанбеда. 17000 сомонӣ, шахсоне ки мехарам мегӯяд омада бина, хай савдо мекунем. хай чашкош ина варид надошта. бо шахсоне ки агар харидори аниқ бошен, бо боқӣ монда маълумотша гирен, қатъи соҳибош ҳамаи маълумотша фаҳмида гирен маромад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Daewoo Nexus светои сафед. соли барои 1995 ҳастае ки 34 бензини холӣ, объём моторош 1.6 литра, коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ба дарон соз ҳастае, ҳуҷҷаташ бурчидагӣ, салон тоза ва свети сафед. мошин обшин соза мегӯяд, маълумотҳои пурраша нагуфтае. нархи мошин мегӯяд 11200 сомонӣ, бо камтар муомила мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳда. 11200 сомонӣ, савдои хуб мекунем мегӯяд, маромад рақамошон аста мегафон, метонен занг занем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Opel Vectra A. соли барои 1991 ҳастае ки ҳамгаз зам бензин дорад, объём моторош 1.6 литра, коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника, 4 калпаки рамашка. мошинам хеле свет ҳастае ба дарон. мошин мегӯяд ҳолати хуб дай, на хадва мегӯяд, айҷош завадид мешавад. агар сошам кӯна боша, мошин мегӯяд созае. нархи мошин мегӯяд 14000 ҳастае, бо арзон мекунем ва мошин дар шаҳри Бухтарда қарор дорад. рақамошон мегафон ҳастае, метавонед шахсони харидор занг занед. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.